салом дӯстон ва тамошобинони ҳамешагии барномаи матрица. Нахуст ароси марказии барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гадҷетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати T-Cell мебошад. Ширкати T-Cell баҳри муштариён бастаи муфиди интернети G+-ро пешниҳод менамояд. Ҳангоми пайвастмондани бастаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернети бо ҳамон нарх пешниҳод мекардад. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. Яъне ҳангоми пайвастмондани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо T-Cell боз ҳам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица Астон Мартин тайёраи шахсиро ба парвози амудӣ муаррифӣ намуд. Ҷашнвораи Боми ҷаҳон бо T-Cell. қутии партови донои Оскар муаррифӣ шуд. Бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. Астон Мартин тайёраи шахсии худро бо парвози амудӣ муаррифӣ намуд. Ин навбат ширкати бритониёи Астон Мартин якҷоя бо донишгоҳи Кренфилд ва ширкати Rolls-Royce намунаи тайёраи бо парвози амудиро муаррифӣ намуданд. Samsung ё iPhone кадомашро интихоб мекунед? Албатта бисёри одамоне ҳастанд ки тарафдори яке аз ин брендҳо ҳастанд. Худи брендҳо бошад чӣ? Ширкати Samsung бо як навори таблиғияш iPhone X-ро ба фитна андохт. Мехоҳед бештар аз олами хай-тек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрица ки бо ҳамкории ширкати T-Cell таъсис дода шудааст. он мушкилоти ҷудокунии партов ҷой дорад. На дар ҳама ҷойҳо қутиҳои партови ҷудогона вуҷуд дорад ва на ҳама онро истифода мебаранд. қутии партови донои Оскар бояд ба ҳалли ин мушкилот кӯмак расонад. Дар асоси қутии Оскар интеллекти сунъӣ ва қабулкунаки махсус ҷой дода шудааст, ки агар даст наздик шавад, он боз мешавад. Дар даруни он камераҳои ҷой дода шуданд, ки партовро санҷида, онро ба 2 қисм тақсим мекунад: корткардшаванда ва корткарднашаванда. Системаи санҷиш доимо дар омӯзиш буда, онро сунъӣ омӯзидан низ мумкин аст. Барои ин тугмаҳои махсус ҷой дода шуданд, ки тариқи онҳо метавон партовҳоро ҷудо кард. Бо гузашти вақт он донотар хоҳад шуд. Танаи он дар асоси ғоя аз картони корткардшуда сохта шудааст. Дар дарун 2 қутӣ ҷой дода шудааст, ки бояд мунтазам тоза карда шавад. Барои хона чунин қутӣ шояд хурдӣ кунад. Он бисёртар барои истифода дар ҷойҳои ҷамъиятӣ пешбинӣ шудааст. Агар он аз Kickstarter пешфармоиш шавад, пас маблағаш $299 ташкил медиҳад. Аввалин дастраскунӣ дар моҳи октябри соли 2018 ба нақша гирифта шудааст, аммо тақдири лоиҳа зери хатар мондааст. Онҳо бояд боз $14,000 аз 200,000 ба нақша гирифтаашонро ҷамъ намоянд. Барои ин бошад рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст. ширкати бритониёгии Астон Мартин якҷоя бо донишгоҳи Кренфилд ва ширкати Rolls-Royce намунаи тайёраи шахсии Wowland Vision концептро бо парвози амудӣ муаррифӣ намуд. Тайёра 3 мусофирро гирифта дар реҷаи худмухтор парвоз карда метавонад. Дар ширкат меҳисобанд ки VVC алтернативаи мошинаи шахсӣ шуда метавонад. Андозаи таҷҳизоти парвозкунанда баробари мошинаи варзишии Астон Мартин мебошад. Инчунин тайёра имкон медиҳад ба танбашавӣ дучор нашуда роҳи кору хонаро назар ба мошини заминӣ тезтар тай намояд. Энди Палмер, роҳбари Астон Мартин, мегӯяд: бо назардошти он ки аҳолии шаҳрҳо ба боло мераванд, роҳҳо низ банд шуда истоданд. Мо бояд барои ҳалли масъалаҳои танбашавӣ, вайроншавии муҳити зист, мобилӣ нигоҳи алтернативӣ пешниҳод намоем. Гардиши ҳавои қисми асосӣ нақлиёти оянда хоҳад шуд. Wowland Vision концепт ин ҳалли ҳамаи масъалаҳо. Дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аввалин мультикоптери Blackfly бо парвози амудӣ аз санҷиш гузашт. Қаблан Rolls-Royce эълон дошт ки нияти сохтани таксии парронро дорад. Он метавонад бо 5 мусофир парвоз кунад. Истеҳсоли он соли 2020 ба нақша гирифта шудааст.
қисмати амрикоии ширкати Samsung ба таъссубгарони кӯперниҳо маслиҳат дод то ба Galaxy S9 гузаранд, ки он тезкор мебошад. хабар медиҳад LifeRo. бидо ба мазмуни навор духтаре ба мағозаи Apple Store омада ба кормандони ширкат аз iPhone-и нав шикоят мекунад. инчунин ӯ нақл мекунад, ки флагмани Galaxy 9 назар ба iPhone X пуриқтидортар аст. кормандони Apple намедонанд ки чӣ ҷавоб диҳанд ва муаллақ мемонанд. бо ин навори таблиғии Samsung ба истифодабарандагони iPhone X маслиҳат медиҳад то ба флагмани онҳо гузаранд. на ҳама шаҳрдиҳандагон ин роликро хуб пазирафтанд. баъзеҳо қай намуданд, ки флагмани Apple назар ба Galaxy S9 харидори зиёд дорад. барои мисол, дар асоси ҷанбасти семоҳии аввали соли 2018 айфонҳо сезинаи аввалро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ишғол намуданд. Samsung бошад, ҳатто ба панҷгона ворид шуда натавонист. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tcell. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадри дигар ба дастор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tcell.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tcell. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. смартфонҳо дар ҳаёти мо ҷойи махсуси вазна шаванро гирифтааст. аммо бисёриҳо смартфонро танҳо барои занг задан ва ё ин ки аксбардорӣ истифода мебаранд. лекин бисёр амалҳои дигар низ ҳаст, ки метавон бо смартфон иҷро кард. мисолҳои мушаххас дар лайфхакҳои ҳамкорнамо. Привет всем! Это рубрика «Лайфхак» в программе «Матрица». И сегодня мы разберем 5 лайфхаков для вашего телефона. Поехали! Каждый раз боишься, что телефон выскользнет из рук? Наденем на него пару резинок сверху и снизу. Ну вот и готово. Телефон не скользит даже по столу. Даже если он временно без чехла, ты не смахнешь его случайно со стола. Да и в руке держать его удобнее. А этот лайфхак для зимы. В такое время года очень не хочется доставать руки из перчаток, чтобы ответить на звонок или сообщение. Но на этот случай есть отличная идея. К указательному пальцу одной перчатки пришиваем кусочек металлизированной ленты. На второй с помощью двухстороннего скотча приклеиваем квадратик фольги. Сенсорные перчатки готовы. Теперь тебе не придется выбирать, что морозить. Чужие звонки или свои пальчики. Время делать групповой селфи, но кто-то опять не влезает в кадр. У кого-то видно полголовы, а твоя рука снова служит селфи-палкой. Мы нашли простой выход. Отматываем немного скотча и кладем телефон в центр мотка. Надеваем резинку на один конец телефона, перекручиваем ее крест-накрест и натягиваем на второй конец телефона. Приклеиваем скотч к стене, ставим телефон на таймер и делаем самые крутые общие фотки. Твоему телефону тоже нужна забота и лечение. Для этого приготовь шприц. Нам понадобится новый шприц с иглой. Потоком воздуха продуваем от пыли все труднодоступные мелкие отверстия. Твой телефончик скажет тебе спасибо. Нужно быстро нарисовать картинку? В этом тебе поможет смартфон. Даже если ты совсем не умеешь рисовать. Обводим силуэт картинки с экрана на белом листе бумаги. Дорисовываем детали. С этой техникой дорисовывать любой рисунок больше не составит труда. Еще больше лайфхаков вы увидите на следующей неделе. Ну а на сегодня у меня все. Всем пока-пока! Tcell ҳамеша мекӯшад баҳри эҳёи анъанаҳои милливу мубодилаи фарҳангӣ бетараф набошад. ин ба ширкати Tcell ҷашнвораи боми ҷаҳонро дастгирӣ намуд. ҷашнвора яъне фестивали боми ҷаҳон аз соли 2008 инҷониб дар шаҳри Хорух баргузор мегардад. Tcell ҳамеша мекӯшад баҳри эҳёи анъанаҳои милливу мубодилаи фарҳангӣ бетараф набошад. ин навбат ширкати Tcell ҷашнвораи боми ҷаҳонро дастгирӣ намуд. ҷашнвораи боми ҷаҳон аз соли 2008 ба ин тараф дар шаҳри Хорух баргузор мегардад. боми ҷаҳон даричаест барои ошноӣ бештар бо анъана, урфу одат ва оини таърихии мардуми ин кӯҳандиёр.
тарихи бою рангин осори ниёгон дар ин ҷо ҳанӯз побарҷост. ҷашнвора ин ҳамаро ба ҳам меорад ва баҳонаи зебо барои дидани ин ҳама зебоист. суруду мусиқӣ, дастовардҳои фарҳангӣ ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ ин ҳама дар ҷашнвораи боми ҷаҳон ба ҳам меояд. меҳмонони имсолаи ҷашнвора аз иёлоти муттаҳидаи амрико, афғонистон, қазоқистон, қирғизистон ва ӯзбекистон ва аз ҳама манотиқи тоҷикистон фарҳангу ҳунари худро рӯзҳои 27, 28 ва 29 июл дар шаҳри хоруқ ба намоиш мегузоранд. муфассал дар барномаҳои оянда иттилоъ хоҳем дод. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи матрица ба поён мерасад. агар шумо чизеро нафаҳмед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед, роҳ дода нашавед. ҳамаи маълумотҳо дар меда портали тиррос, бахши матрица ки бо ҳамкории ширкати тисел таъсис дода шудааст, ҷой дорад. бори дигар хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати тисел мебошад. ширкати тисел баҳри муштариён бассаи муфид интернетии G+ро пешниҳод менамояд. ҳангоми пайваст намудани бассаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафика интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. бо тисел боз ҳам бештар интернети баландсурат.